ассалому алайкум дӯстони азиз, созир нағзани саломатӣ хубай духтарако, ина мувофиқи хоҳиши шумо боз ҳам ипекои оригиналама шумода пешниҳод мекунам аз магазин рақами 108 бозори Корвон тарафи Пажарка дуюм дарвоза яъни магазинҳои шишагӣ мешава. 108 магазин аллакай бисёриҳо мешиносанд ин магазина, медонанд ки мо бори чандум шид шуморо тавсия метиҳем барое ки куртои оригинал доранд. Мана ба тез аксия мегзаронанд. Нигоҳ кунед чихе ипекои хушро омадагиай качествош да гап нест. Ҳамаш ваяя эспира у ламиражай ваё ипекоино мана размерои батал астай. Нигоҳ кунед чихе хушро 1500 сомон мефурӯшанд, лекин ёда 1200 сомоная. Мана марамат бо биёин хитонай пеш бинен, ҳамаи качестваш гарантия дора, ҳамаи размеро ҳаст. 1200 сомони инамин модело новинко ҳамаш 1200 сомония. Берун ҳамаш 1200 ай. Мана нигоҳ кунед. Анами берун будагиёшон ҳамаш 1200 то охири навора тамошо кунед. Ин нуқтаи савдо аз амин 150 сомон сар карда кирта дора. Хулас бинен ипекои тоза якум сорти туркӣ. Мана моделои новинка, ин моделои ягон ҷода нестай. Мана марҳамат биёен ай пеш бо хутон бинен бо расветка доран. Ино бинен чихе расветкаҳои хушрӯ, корои дастии беҳад фасон. Мана нархошон 1200 сомон. Размеро ҳамаш ҳастай, чӣ размери майда, чӣ размери калон. Марамат метавонанд биёен бо ай пеш бинен. Нигоҳ кунед чихе ипекакои фасон доранд. Бовар кунед хушрӯи бадан ҳам сифаташ, ҳам хучон. Мана ина бинен 1200 сомон барои шумо, ҳами 1500 сомона ипеко. Марамат хоҳишмандо, чӣ ранги дар корайтона ё кадомеша ки дар навор хушрӯ надидед, метавонед нависеншона сурат мепартоянд, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед, доставкатон мекунанд. оз то охира тамошо кунед, ипекои арзонам ҳаста эҷада. Мана ин моделое ки мебинен, бинен охи ҳам хушрӯи ҳам аккуратно духтагай, ҳам стилиш фасони бадай. Мана нархшон 1200 сомон. Ина рангша бинен бо чихе ранги хушрӯ. Духчам хичам аҷоибот. Ина сангчиҳоша бинен. Ҳамаи ҳамино сангҳои зинда, тоза, якум сорт кори дастӣ. Ана баъд ҳозир як модел ипеки дигара нишон метиҳем. Бархаткати духтаро ино 750 сомон. ин моделиш беҳад хушрӯчай. бо биёен ай пеш як бор хитон бинен. Размеро ҳаст, не королевский бархтай пешакошон диден. кокеткош королевский бархтай ороиш дода шидагиай. ду ранг дора, да? ду ранг дора, малиновию, фиолетовый. Маламеркай размерошон духтароне кем вая. Ана иш чанд сомая? 1300. Ина ин моделош 1200 сомони мокри ипек. Ана ба духтарако нигоҳ кунед, ина кирто 450 сомон буд. И аҷоибот ай материалош хичам фасони бадай. 450 сомон буд. ҳозир 300 сомона. ҳозир бошад 300 сомон. сифатҳои зури зуруш. бо як бор биёен духтарако хитон гашта муқоиса кунед бозора нархора сифата. муҳим сифата муқоиса кунед, баъд метавонед харидорӣ кунед духтарако. нигоҳ кунед иқаиш моделош хушрӯа 300 сомони. беҳад рангакои фасон дора. марамат хоҳишмандо, омадед бо хутон ай пеш мебинен, мефаҳмед ки кадомаш чӣ сифатай. мана марҳамат инаи моделшам 300 сомона. ҳамино агар навори дигари мадидагӣ бошен 450 сомон буд. ҳозир бошад аксия рафтестай 300 сомон. ё ҳам размерои майда доранд, ҳам размерои калони хушрӯ доранд, батал доранд размер. ина хоҳишмандо омада тамошо карда интихоб кунед. ана баъд ҳаст анаи рангош. ин рангошам аҷоиботай. папилнакошон оригиналанд духтаро, шута мепӯшен. ина нигоҳ кунед. баъд хушрӯ духтагиай. мана духчам аҳамият бутен духтаро, сангша ҳамаша. марҳамат хоҳишмандо. ана ин рангошам аҷоиб духтарако, нигоҳ кунед чихе рангои фасон. иёшам ҳамин хел 300 сомон. метавонед аз ин моделоям дархост кунед. мана остинакошонам бинед чихе сангчиҳои тоза задагиай. қисми қафошам аҳамиятиен, ҳамаш сангай, хушрӯ, размеро ҳамаш ҳастай. хулас дӯстони азиз, як бор дигар такрор мекунем. ин навор аз бозори Корвонай тарафи Пажарка дуюм дарвоза яъни магазинҳои шишагӣ 108 магазин. чӣ тавре гуфтум, аз иҷа мо навор бисёр дорем. ина марамат навори навбатӣ. ин аминоям 300 сомона. тозаҳошай духтарако. мана 300 сомон. биёен бо ай пеш тамошо кунен. ана и тарафа нигоҳ кунен духтаро, бинен чихе бисёр ая кирто. ҳамаями кирто аксия рафтестай.
200 сомон ами як ҳафта да давоми як ҳафта инами кадом намудеша ки мегирен духтарако 200 сомон оз якчанд шехи кушода нишон метиҳан материалошон обда намедроян оригиналай беҳад хушрувай ман оз бо якта ба якта нишон метиҳем марамад дар давоми як ҳафта 200 сомон инами намуд паплинако инош бо италианкаян духтарако медонед ки чихел италианко қиматан дариҷа бошад 200 сомон ҳами дар давоми як ҳафта қайнаи ёш хушрува глош мана ҳамаи ҳамино паплинои фасони якум сортан нусхои турки мана нусхои паплини туркиян диден духчан фасон 200 сомони размеро ҳамаш ҳастай духтуш беҳад качествени духтагай бо як баробада хитон ай пеш дида муқоиса кунед инаи дигар расветкош диден дутуша нишон додем ана инош боша бо дигар рангош рангои хушрӯ дора шумо агар дар навор хушрӯ тамошо карда натавонистед рангора надиден пас метавонед нависен шона бо сурат мепартоян инамирам нишон тиҳен сурат мепартоян мана италианка нигоҳ кунед иқа хушрӯа ишам ҳамин нархшидагай духтаро аҷоиб бод мана оранҷивишам ана ишам аҷоиб хушрӯ мана пушташ бои накидка дорак нархшон диден духтаро 200 сомон инаи бо кори дастӣ дора духтарако мана аҷоиб хушрӯ духтагиай глакшам намучам фасони бадай боварӣ дорум бо омаден мебинен ай пеш маъқултон мешава ана и тарафа бобинем хеле кирта бисёр доранд инаи модела оз нишон додан ку диден чӣ хел расветкои хушрӯ дора ҳаминоям 200 сомон шидагиай мана ин моделоям 200 сомон шидагиай ки моделои беҳтарин шай ана ино духтаро паплини шай ду дона мондагиай 200 сомон баъд инчунин киртои молодёжка ҳастай ё 150 инаи расветкои хушрӯ доранд ҳоз 150 сомоношам нишон метиҳем бинен ана ёша бинен да духтаро хушрӯян паплинакай ҳам қасабуки хушрӯай духтаро мана качестваш да гап нест ҳоз дигар расветкошам нишон метиҳем 150 сомон сабзи талха барг аст сафед аст кабут аст инами кадом намуде ки мебинен нархошон 150 сомон дар давоми ҳами як ҳафта خلاص دوستان عزیز رقمشون هست در روی اکران برای معلوماتی بیشتر میتوانین با خودشون مراجعه کنین اینجا دنای کرتویم فسونه ایویم 200 سومون اینای دویکویم 200 سومونه از دویکورم نشون میتیم ترویکایان دخترکو اینو ترویکایان نگاه کنید اینای ترویکورم 200 سومون کردگیان نرخی بهترین اسپید کنید اینمی هفته ده با نرخای خوب اینمینا را میتونین خریداری کنین پاپلینکای оригинал шта мепушен дар тобистон ҳечи намешавад духтаро ана иҷада бо ҳаста инаи дига модело ҳози дига моделам савзу молочни биша нишон тиҳен мана нигоҳ кунен ина ёра бинен моделакои фасон иноям ҳами хел духча бинен хушрӯчай 200 сомон мана қисми поёнаш мана болош ира бинем паплиниш бо чихи тоза паплини хушрӯ ғавсак шута мепушен ҳечи намешава инаи оранҷивиёш хушрӯвай духтарако мана нигоҳ кунен аҷоибот духтарако мана бинен чихи фасонакай хулас беҳтарин моделоян ина дер накунен аксия фақат як ҳафта давом дора 200 сомони кадомеша ки гирен инаи кондитсионерошонам хушрӯи бадан духтаро нигоҳ кунен оқе светли бисёриё нағз мебинен ина паплини кондитсионер рангои светли иям ҳами 200 сомон унаву дигар рангошам ҳастай духтаро марамат баъд медонен иҷада новинко ҳаста новинкорам оз нишон метиҳем духтаро мана иёгаям кондитсионеран иноям 200 сомонай хулас кирта бисёрай нависен суратҳои дигарша бо мепартоян инаи новинко ҳаст паплинакан сангчадор паплини туркии белмандо кати тайёр шудагиай нархшон чандаира ина ино 300 сомон размеро ҳамаш ҳастай ина духтаро духча бинен беҳад хушрӯ духташидагиай марамат бо метавонен биёен ай пеш тамошо карда интихоб кунен ина рангошона ина и рангшам бинен чихи ранги фасон ино обда намедроянд духтаро качестваш гарантия дора 300 сомони ина қисми болора нигоҳ кунен ӯ ипекои кинҷай чанд сум карден анаи тоза туркиёра диден 4 та расветка мондагиай фирмаи ламираш
1000 сомонӣ метан 1200 буд. Ана як ҳафтада шумо метавонед ҳамин ламиража 1000 сомонӣ гирен. Ана ин қисма боша 1200 сомонӣ. Ин тараф купра ипеко, эспира, ламираж, хулос ҳамаи баё ҳаст. Мокри ипек 1300 1400 буд, 1200 сомонда метан. Ана бадене платьяра бинен духтаро чӣ хушрандата расветка дора. Ино 300 сомонан. Мана хоҳен бо як бор тамошо кунед паплинаки сабуки хушру 300 сомон. Баъдан духтарако обуфора арзон кардагиян тоза туркӣ. Мана нигоҳ кунед. Ё чандан? Мана 250 сомонай Прада турецки тоза 220 сомонӣ метан. Агар наврои пеша дида бошен 350 буда пештарак. Ҳозир бошад 220 сомонӣ акция рафтестай. То анами як ҳафтара 220 сомон. Ай шлепкотон чи? Мана ин моделорам 220 сомонӣ метан. А машҳурора чи? Ино боша 350 сомон. Диден? Ино 450 буд. Ҷои шидаш. Ҳозир боша 350 сомон штагай. Ина шлепкошон чи? Луи Витон. Ана ин модело 200 сомон. Ина агар харидор яъне боша 180 метан. Хулас пойафзоли турецки оригинал доран. Инчунин распродажа ҳастай. Дар ҷа распродажа киртошон 150 сомон ая. Мана аз 150 сомон курто сар мешава то 200 сомона. Мана нигоҳ кунед ин модела. Ана духтарако распродажа бинен. Ино якта дута мондагиян. И чизое ки 350 300 буд ҳозир распродажа шидагай 180 150 сомон. Ин модел 180 сомон. Бо иҷада доран 150 сомона. Мана ин модело курто боша 150 сомон. Инош боша моделаша 200 сомон. Ё размерашон калони хушрой ба духчон фасонай. Обда тамоман намедроя. Ина бо биёен ай пеш якта ба якта хитон бинен. Иам 200 я? Иам 200 ай. Диден духтарако? Ина размери калони хушрой 200 сомон. Мана биёен качестваш беҳтаринай беҳад хушру духтагай. Ё чансман? Ина 150 сомон. Ин расветка дора або? Расветка дора духтаро ҳумқа хушрой размерои калонда мешава. Мана нигоҳ кунед кори дасти дора. Мана 150 сомонӣ. Хулас тамошо бинони азиз интихоб зиёдай. Шумо метавонед нависен сурат мепартоян баъд гирен. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешавад. Хайр саломат бошед.